Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Раҳмат барои лайк. Раҳмати калон. Хушомадед, дӯсти азиз. Рустам Абдуллоев. Ассалому алайкум. Салом, якум лайк созем, апестонам соз. Раҳмат, шумо чӣ хел? Раҳмат барои лайк. Ташаккур, ки мебинед, дастгирӣ мекунед. Лайк дута шуд. Дуюмаш намедонам аз оне ки бошад. Раҳмати калон. Шумо чӣ хел? Чӣ ҳол дорем? Дар куҷое? Оминашка? Ягон чӣ нависен кани? Универсал. Салом. Валейкум салом, Универсал. Хуш омадӣ. Раҳмат барои лайк. Рустам Абдуллоев нас, раҳмат, шумо созед. Соз, шумо чӣ хел, бачаҳо, соз? Чо карда гаштен, зиғ нашуда гаштен охи? Мо ҳаминҷа ҳозир як эфир сартиам гуфтам, инқадр соат ҷамъ кунаму. Шах шуда истодааст чӣ? Ҳатто ҳозир эфира сабзва монам, гап мезанем, суҳбат мекунем. Худо ба шукр. Универсал. Хуш омадед, дӯстони азиз. Кани ягон чӣ нависем, бинам ки се нафар ки нависем ягон чӣ. Аҳмадҷон, биёду. Дастон нишон медиҳ. Раҳмат барои лайкотон, дӯстони азиз, раҳмати калон. Кани ягон чӣ нависанд шаш нафар? Хуш омадедтон, дӯстони азиз. Рустам Абдуллаев, чанд нафар шудем даваятон подписчик? Хуш омадем, дӯстони азиз, раҳмати калон барои лайкҳо. Накунед, омина. Кани ягон чи нависем? Якала что значит? Ай группа биромадем. Ҳой, қадам гирам, бо медаром. Универсал оити ютуба ёрдам чиам гуфтам. Майлаш, таги видеом ба тег монед, одамо тамошо карда тонанд. Чӣ хеле видеоҳотон ба чӣ хеам нафаҳмонед. Салом алейкум, апаҷони ман Рамазон. Ваалейкум салом, мошоалло. Ямама тираих синави. Салом алейкум, одамои паси парда яташ ман. Э, раҳмат, раҳмат. Рамазон, сози хуби апа? Хуб, раҳмат. Тоҷикистонда чӣ гапо? Тоҷикистон тинҷ, барф борид, аминҷа хунук. Ямама тирих синави. Сеюм лайк, раҳмат, раҳмат. Яма созин хуби? Сообщениётон бахшиш, ки дер омад. Дар Тоҷикистон интернет сӯз ку. Созин хуби, апаҷон? Соз, раҳмат, Рамазон. Тут всё мама, а я папа. Яма рехснави. Салом, созин хуби, апа? Муқаддас Давлатова, соз, раҳмат. Шумо чӣ хел, Рамазон апа? Номат чӣ буд? Номам ҳам каналам ба главнеша навистагӣ, универсал видеоҳо. Видеоҳо тег надорад, барои ҳавай просмотраш кам. Ин тег дар куҷо мешавад? Ҳамон творческий студия медарем, аҳа, ма тагаш ба ҳамон тег ё ки якум номи видеои, баъд дуюмаш тег бошад? Универсал якта нависен, кани тегаш чӣ чӣ хеле мешавад? Ҳадаман камтар дертар мебиёд сообщениётону мехонам. Видеоҳо тег надорад, барои ҳавай просмотраш кам. Ҳамон тега як фаҳмонен, универсал. Тега фаҳмонен, ман тег монам видеоҳом. Баъд чӣ бояд нависам? Дар ҳамон тег чӣ навистам дар кор? Раҳмат барои лайкҳо, шашта шудан. Ямама трёхсинави, чӣ ҳол дорен, дар куҷоен? Ман хуб, ямама трёхсинави, шумо чӣ хел? Чӣ кору чӣ бор қати гаштен? Ютуб чӣ хел, канал чандта одам шудем? Ҳама трёхсинави, тег ба фикри ман решётка ҳамин қати менависӣ. Дар куҷо менависӣ? Медонам, ки решётка қати, намедонам, дар куҷо бояд нависиам на. Ямам мешад, раҳмат, соз, апаҷон. Шумо дар куҷо? Ямама трёхсинави, баъд чӣ? Чандта шуд подписчикотон? Подписчик ман 5600 нафар шудагию соатам 3500. 500-и дигар худо хоҳад ҷамъ кунам, чӣ мешавад? Рамазон апа, номи беҳад зебо доред. Ин нома дӯст медорам, ба худо. Дар ки ключ дар кор гап занем, панҷ нафар ключ метиҳам, ҳамдигар ба об нашавем. Амам трёхсинави. Ман аз 460 усун намерам, кам видео мепартом. Видеои нағз нағз партофтан гирем, худи одамо ҷамъ мешаванд. Ман ҳамин ҳазорра ба зӯр тавалло карда кардам. Яке як-ду маҳ надаромадам, интернет дохили Тоҷикистон набуд. Соат 200 даромадам, ки не, видеоҳома дидагӣ, соатамам ҷамъ шудасу, баъд одамам бисёр шудаги. Амам ман дастур буд. Шаҳноза Кабирова, салом. Валейкум салом, Рамазон. Мада ключ диҳам, Рамазон? Ҳозир ключ метиҳам. Ана, добавить модератор кардам. Апа, канали Рамазон добавить шудан. Апа, канали мара бин, очень много просмотр дорад. Я мама, шумоям ключ диҳам, чӣ кунед? Ссылкатонро биёред. Рамазон, ссылка биёрен, ҳамдигарро дастгирӣ кунед. Дар куҷои Сургути, апа? Рамазон, ключ додам. Шаҳноз влог. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом, Шаҳнозаҷон, хуш омадем. Ключ диҳам, ссылкатонро биёрен, инҷа дастгирӣ мекунам. Шаҳноза Кабирова, ман да чӣ наметен? Ҳозир метиҳам, Шаҳнозаҷон. Канал дорен? Чанд нафар дар каналато обуначӣ? Шумо меҳмони нав, ба фикрам. Ҳозир метиҳам. Нагирен ключ. Шаҳноза, отвёртка додам. Шаҳноза, чӣ ҳол дорен? Чӣ гапу хабар? Канал чӣ хел пешравиш? Гап нест, апа. Рамазон, ссылкашонро оваранд, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Шаҳноза Кабирова, ссылка биёрен, ха нависта. Баъд ссылкаҳои боло удалить кунед. Шаҳноз влог. Шаҳноз влог ба обуна шавед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Раҳмат, Шаҳноза Кабирова, соз. Рамазон, касе дастгирӣ кунад, ман панҷ канал хатм мекунам. Шаҳноза нағз, апаҷон. Чандта чӣ шуд, Шаҳноз влог? Чандта чӣ дорем, подписчик? Видеои нағз карда партифтан гирем, боз чӣ мешавад? Шумо дар Инстаграм дорам канал, медарому хел монда наметавонам ҳарчи. Рамазон овардан, Рамазон ба шавем. Я мама трёх сыновей. Ключа додам, чӣ ба ссылка намебиёред? Куҷое рафтан, чӣ? Нағз, апаҷон, намефаҳмам ютуба. Шаҳноза, намедонам. Рамазон, Шаҳноз, 329 шудам, апа. Шаҳноз влог ба шудем? Рамазон ссылка оварда. Рамазон, ссылкаи болои удалить кунем, ба поён биёрем. Агар накунем, баъд 3 секунда мемонам, ҳамаш удалить мешавад ваятон, ссылкаотон. Ключа надиҳем, мегану бо ман метиҳам, ки якдигара чӣ кунем, дастгирӣ. 330-ми, апа, кам медаром иҷа ютуба намефаҳмам олия. Ҳар ҳоли оҳиста оҳиста вай мешавад, Шаҳноза. 330 подписчик доштагист, Шаҳноза. Шаҳноза Кабирова, куҷо рафтӣ? Шаҳнозҷон, чӣ кунед? Ссылкатонро боло удалить кунед. Рамазон, шумоям удалить кунед. Рамазон, окей, апа. А боло удалить кунед, а поён монед. Ссылкаҳо боло рафтан, Рамазон. Шаҳнозҷон, шумоям удалить кунед. А поён аз сар намонед ссылкая. Рамазон, ростӣ ному беҳтарин. Раҳмат, раҳмат, Шаҳноза Кабирова. Ман намефаҳмам. Чандта подписчик дорен, Шаҳноза Кабирова? Ключа додам, биёрен охе ссылкая. Аммо сурати равен канали худатон, сурати кулула ҳаст ку, аввай зер кунену поделиться, поделиться ки зер шуд, копировать гирифта биёед. Ана Рамазон овардан, болоҳои удалить кардем, Рамазон. Раҳмат, раҳмат, Рамазон, ки удалить кардем. Шаҳноз, удалить кунем болоя. Фаҳмидем, Шаҳноза Кабирова? Ссылкае биёрен аку. Фаҳмо. Ами ключдоро чӣ кунем? Канала ссылкаотонро биёрен инҷа. Рамазон, о апаҷон. Рамазон, тега нагуфтен, а да куҷо нависта мешавад? Ҳами творческий студия медаром, да куҷошам нафаҳмонедам, а? О, апаҷон, Ферӯз Теҷаки, ҳаштум лайк. Канал дорен? Агар канал дошта бошен, ҳоги ключтам ссылкатона биёрен. Рамазон, апа, рости ҳамин номи келини очам ако фаҳмедӣ, чи ба нома нақлай? О, фаҳмидам, Рамазон. Шаҳноз влог. Рамазон ҳамин ҳама чира медонад, чӣ? Ҳамхе чӣ? Ферӯз Теҷаки, ключтям ё дар кор не атёрка? Рамазон ҳама чиро медонад, чӣ? Ҳо, ҳамхе, Шаҳнозҷон. Бачаҳо чӣ хе, Шаҳноз? Чӣ кор карда гаштем? Ман бачаҳои ман инҷа мультик тамошо дорам. Рамазон, апа, дигара вақти видеора добавить кардан мемонӣ, амунҷа вақти видео добавить кардан мебироем, мебиниш, усунаш осон. Фирӯз Теҷаки, ҳо. Мана Фирӯз Теҷаки ключ додам. Натонистам. Шаҳноза Кабирова. Соз. Рамазонмара каналма бин, кадом сола? Ҳоли даром мебинам, ягон каме нависта монем. Шаҳноз, нағз, раҳмат, апаҷон, ужин дорем, биё. Майли, моям ҳозир ужин кардем, ино мультик дидам, ман гуфтам эфир сартиам, яке ягон кас нохост мебиёяд, сараш чарх зада. Шаҳноза, ман дар Москва. Фирӯз Теҷаки. Офарин, Фирӯз, ана ссылкаи овардан. Лола Ҳалимзода. Ассалому алайкум, хуш омадем, Лола Ҳалимзода. Аз бари боло гузарем. Ключ тиам, апаи Лолаҷон? Апа бошен, хоҳар бошен. Рамазон, соли 2015. Аз соли 2015 канал дорем. Чӣ видео мепартоен? Дар Нейс Гейминг. Салом, апаи, нуҳум лайк. Алайкум салом, раҳмат барои лайк. Хуш омадед, додари азиз Раҷабалӣ Раҳимов. Салом, валайкум салом. Омад, омад, класс мондам. Хуш омаден, Лола Ҳалимзода, раҳмат. Гузаштам аз бари боло. Ҳозир Шаҳноз дар инҷа чойхоначи чой мебиёрам. Ё лимончой, ё кофе. Рамазон, Шаҳноз дар куҷош Москвара? Лола, даҳум лайк, Шаҳноз Щёлковский. Апаи Лола, ссылкае биёрен, раҳмат барои лайк. Ссылка биёрен, инҷа дастгирӣ мекунам. Ман Фирӯз болои удалить карда, баъд дар поён монен ссылкаи Рамазон. Не, аку амият наметим, шагане блогер мешидам. О, Лола механданд. Сиҷод топ. Дига кор надорӣ, занҳои тоҷик? Не, надорем. Лола, зур ку. Шаҳноз, лимончой кардагӣ, апаҷо. Ҳо, ана апаи Лола ба дароз кунед, Шаҳнозҷон. Универсал. Касе хоҳад бисёр подписчик ҷамъ кунад, Инстаграм, Тикток ва лайки кушоедтон. Тез ҷамъ мешавад одам. Дар Ютуб вай подписчик дар кора ё чӣ хе? Раҷабалӣ Раҳимов, шумо куҷо ден? Раҳимов, ман дар Тоҷикистон. Апа Лола, намедон, наметонам, ман монда ссылка, апаҷон, бахшиш. Бо ман ключ додам. Ключи хоная омад, омад, раҳмат сизга эътиборга инgiz uchun. Омад, омад, хуш келибсиз. Сингам раҳмат. Не ки нафаҳмидам, ки чӣ навистем. Фирӯз, кадоме дер ҳамин ссылка набошад, шава, дар ҳамин ссылка набошад. Рамазон, Шаҳноз, ӯ сол чанд сол будӣ? Универсал тег маънош ключевое слово, ки одамо вақти номи видеоя Гугл, Яндекс, Ютуба зананд, якум мебурод. Ин чӣ хелин бошад аку ключевой словеш? Як универсал фаҳмонем, ключ дар кор, универсал. Даренс гейм апа, чанд рӯз плейлистатон мондам, ай мо ба шумо ягон соат омад. Ҳа, соатам хай соз, ами эфир карда истодам, бо плейлист тамошо дорам. Сахт меқапам, гум намешавад ключ. Майли, дошта истем, яке мошин вайрон мешавад. Рамазон ссылка мондан. Шорух, салом бар ҳаматон. Валейкум салом, Назираҷон, хуш омадед. Универсал инҷа шишта якдигар ба обуна нашен, нарушение мешавад, маҳкам мекунанд каналтона мардум. Шорух теҷе, ман омадам. Шорух теҷе, 12 лайк. Лола, Шорух апаҷон, салом, созен, хубен, саломатиятон хуб аст, иншоаллоҳ. Лола пурсида истодем. Назира, Нона Фати, салом. Валейкум салом, Нона, хуш омадед. Лола, ключи хона будку? Ҳо, ключи хона, ключи мошин, ҳамаш инҷа. Раҷабалӣ Раҳимов, апа, як байде нахондӣ. Шумо хоне якта, Раҷабалӣ Раҳимов. Ягон савол тиям, Раҷабалӣ? Агар хоҳем, савол метиҳам, ҷавоб деҳ. Шорух теҷе, валейкум салом, ховарҷони Лолам. А, Лола хоҳар мешам? О, ман апа гуфта истодам, касам охи ман намедонистам ку. Ферӯз теҷе, болои удалить карда аз поён монед, дар ҳамин ссылка дароен, даромада Ферӯз теҷе дастгирӣ кунед. Сумая теҷе, салом алейкум. Валейкум салом, Сумаяҷон, хуш омадед. Раҷабалӣ мала. Не, ино афсона гӯш. Ҳамин бӯи ҷои мӯлиёна кадом шоир навистагӣ? Каси ман дашава? Ман да Шорух теҷе ключ дем. Шорух теҷе, ключа гирӣ. Муродулло Бобоев, 15 лайка ба гитарум задум, апаҷон. Раҳмат, Муродулло Бобоев. Шорух теҷе, кани ключ, апаҷон? Додам ку? Ҳозир додам. Муродулло, мана ключ, ссылкае биёрену чӣ кунем? Ҳамдигарро дастгирӣ кунем. Ссылкаҳои боло удалить нашуда бошад, Фирӯз теҷе, чӣ мекунам атона? Чанд секунда мемонам, Рамазона. Рамазон, удалить накардам, чанд секунда барафтан. Шаҳнозаҷон, болои удалить накардем ку? Шаҳноза, чанд секунда мемонам, ози бо чӣ меша? Саволи ман ба кӣ ҷавоб дод? Ферӯз, болои удалить накунӣ, ҳозир чанд секунда мепартом. Мама таҷичка, ключа гирен, охи биёрен ягон чӣ. Ссылкатона биёрен, инҷа обуна шаванд духтаро, созен, хубен. Боу Норов, ку я бинем? Ес. Нана Фати, ес гуфтесам. Муродулло Бобоев, раҳмат, апаҷон, барои ключ. Як канали манам дастгирӣ кунед. Охи биёрен ссылкаи каналтона. Маъмур Одинаев, бобои Рӯдакӣ. Офарин, Маъмур Одинаев, буридам. Савол ба як Маъмур Одинаев ҷавоб додан. Муродулло Бобоев, мамашка созӣ. Апа, ҳама кабутак. Ҳама кабутак, ман не. На, шумоям кабутак шудем. Фақат агар ссылкае монену удалить накунед, гашта сафедак мешед. Истед, Омина. Тӯҳфа чӣ? Тӯҳфа ключ, Маъмур Одинаев, ки ин ключ шумо будааст дар дастатон, Раҷабалӣ. Раҷабалӣ Раҳимов. Ман нафаҳмидем, ин канале барои чӣ? Духтан, ҳама чӣ дорад. Инҷо савол метиҳам, бо кани бинам ки ҷавоб. Дур аз ватан, салом алейкум. Валейкум салом, хуш омадед, дур аз ватан. Ҳама каса. Ба Ба ҳама салом гуфта истодем дур аз ватан. Мумкин нест. Салом духтаро, Азиза Шарипова гуфта истодем. Азиза Шарипова, хуш омаден. Ва алейкум салом. Духтан, пухтан, хӯрдан ҳамаш. Маъмур Одинаев гуфта истодем, ки ҳама чиз ҳаст. Лола Ҳамидзода, ва алейкум салом. Часпид ба чида часпид? Мефурак апаи ман нуҳум шуда. Бо зангулаш. Да кӣ шудем? Лола. Дарвеш, ман обуна шудагӣ бо ду тел дигар каналомба коммент монда буден. Ваяштам шудам обуна. Раҳмат, бо зангула шудам. Часпид. Чида часпид? Апаи мама, ман ҳам дар шумо шудам. Раҳмат, ҳама биромад. Ҳозир се кас. Шаҳноз мардак омад, ман биромада будам. Дар апаи мама. Дар апаи мама шудам. Дар нест. Вай овардин ссылка? Боло ссылкаҳои мондагиро удалить кунед. Дар нест. Агар накунед, се секунда мемонад. Каси боло ссылка монда бошад, удалить. Удалите, пожалуйста. Мондагӣ удалить накарде. Карда сер намонед. Телефон аҷоибам хел дорам, намечаспад, дигар хел мечаспад. Мама нав айкор омадам, монда шудам, эфира дидам, бо дилум тоқат накард даромадам. Раҳмат, раҳмат, мама таҷичка. Чандта чӣ шудем? Подписчикатон чанд нафар шуд? Ҳозир подписчикатон чанд нафар? Аз они ман 5500 бошад ё 600, 5600 шудагӣ дия. Ҳамин соатон буд мешуд. Имрӯз теги ва ё видеоҳома соз кунам, нависам шурӯъ карда. Мама таҷичка нӯҳ дона. Чӣ нӯҳ дона, мама таҷичка? Раҳмат, апаи админ, барои ключ. Охи удалить кунед, ҳозир набошад ключа мегирам. Мама таҷичка, ай ключум нест шуд. Боло охи удалить нашуд, баъд ключо мегашта мебиёд. Мана мама таҷичка ключа гирену удалить кунен ки монде, хорошо? Ключ ҳаст шуд гашта мама таҷичка. Ман удалить кардам. Ҳам болоҳоя удалить кунед. Боло ки удалить шуд. Мама таҷичка удалить кардам ку. Дурай ватан. 16 лайк. Раҳмат, дурай ватан. Ассалому алайкум. Раҳматуллоҳи баракоту. Ва алайкум ассалом. Хуш омадем, дур аз ватан. Ключа гирену ссылка биёрен. Ҳозир ман ключ кабта кунам шумо. Салом, апаи дур аз ватан. Раҳмат барои лайкотон, дӯстони азиз. Мама таҷичка ссылка овардан, болои удалить кунед, аз сари нав ва поён мондан. Салом гуфта истодем, апаи дур аз ватан. Шаҳноза апаҷон, оли дар Инстаграм менависамтон ба ответи. Майли, Шаҳнозаҷон, майлаш. Шаҳноз омадам, шавен, манам мешам. О, Шаҳнозе, дастгирӣ кунед. Дар нест, апая админ. Ӯ видеои дар рӯи барф субҳона тайёр кардед, беҳад хушрӯранги киноҳо. Раҳмат, раҳмат. Қариб хунук зада буд оли. Апатона қариб хунук зада буд. Мама таҷричка далит кардаги, апаҷон, вай ссылкаша. Фаҳмо. Фаҳмидед? Дар нест. Ин маънии номи каналатон чӣ бошад, ҳечи нафаҳмидам. Ҳамихе светои Тоҷикистон ки мурд, баъд апаи админ ки то ҳамхено мекунад. Ама таҷричка апистора моҳ гап набуд, ҳамун видеои субҳона тайёр кардагитон да. Ҳо, худамам ҳам қаҳва рафт. Як видео намекунам, гуфтам, хай биё, интересно видео кунам, чӣ хеле тамошобин чӣ хел қабул мекунад. Шаҳноз блог, барои подписчико чӣ коро намекунем, апа? Ҳо, Шаҳноза бону, ҳам видеои дар рӯи барф, дар даруни барф пухтаги апатона я тамошо кунед. Гулсимо, шом ба хайр, азизон. Хуш омадӣ, апаҷон, шоми шумоям ба хайру шодӣ бошад. Кан ягон шеърҳои хушрӯтона хоне якта. Нависе, ман мехонам. Ана михе, дӯсто, ҳамин барфа видеош ба қариб хунук зада буда берун. Бо ҳамин бачаҳом нахезан, ки хестан ғалоғла мешавад, гуфта сари бар вақт буромада кардам. Ҳамихе хунук буд. Гулсимо, Шаҳноз, оли тамошо мекунам, апаҷон. О, тамошо кунену баҳо тен, кани нависен дар тагаш коммент. Бисёриҳо навистен, ки чӣ ба дар хона не, печка дар берун. Гулсимо, баъди маргам гар ои рӯи гӯрам, гул бимону гиряҳо гиряю нола макун. Гар бихоҳӣ рӯи ман ором гирад, ханда куну, ханда куну, ханда кун. О, ханда кардан дар кор намешавад, охи ханда кардан. Апаҷони гулрӯ, раҳмат. Телефона тетон, Аҳмадҷон. Кали бача напоқонето. Ҳамин телефона гирам, лиш бигирам, гуфта ҳарчи мегӯӣ, Аҳмадҷони манҷа. Телефон боз. Апаи Гулсимо, видеои ахирони ман тамошо кунену ҳам дар рӯи барфаю ягон чи баҳоша нависен, кани чӣ хел шудааст, чӣ хел бояд мешуд. Гулсимо, ситорамо, шеъра хушрӯ хонед, ҷонам, овози зебою маҳин доред. Апаҷон, телефона аз тарса намеҷумонам, як дастам шахшудагӣ, аз дур хондам, бароям қад чӣ шуд. Хондан хушрӯ хонда натонистам. Телефона камтар поён гирифтам, ки мурд, часпид. Гулсимо, мешавад рӯзе бароям ту пушаймон мешавӣ, бар садои меҳрборам сахт пазмон мешавӣ. Гар биёбӣ қасри шоҳӣ бо ҳазорон симу зар, ғусса хӯрда ту ба ёдам боз гирён мешавӣ. Раҳмат, раҳмат, апаҷони азиз. Дастакотон хаста набошад, шеърҳои хушрӯ менависен. Кани бо ки шеър медонанд, нависен, ман хонда мегирам. Рӯзафсун Ҷунайдова. Салом алейкум, салом Рӯзафсун Ҷунайдова, хуш омадед. Аз бари боло гузаред, инҷа апаҷони Гулсимо шеърҳои зебо нависта истодам, ман хонда истодам. Хуш омадед, Рӯзафсун. Апаи Гулсимо, бо гӯши ҷон мешунавам. Овози ту гар зи боғи гулҳо ояд, аз байни садои булбулон мешунавам. Раҳмат, апаҷон, раҳмати калон. Рӯзафсун, шумо куҷо ба мешен? Ман ҳози Тоҷикистон ба, Рӯзафсун, апаҷон. Рустам Абдуллоев, салом як бори дигар. Хуш омадед, Рустам Абдуллоев. Фарзандо хуб соз? Панҷакен 001. Салом, апаҷон, ай куҷоед? Ваалайкум салом, ман аз Панҷакент. Хуш омадем, Панҷакен 001. Аз бари боло гузаред. Апаҷони Гулсимоли шеър нависта истодем, ман инҷа хонда истодам. Рустам Абдуллоев, ҳама соз, Гулсимо. Ҳоҷи Рустамҷон, хуш омадед. Шаҳноза влог. Мадам шавен ҳаматонда. Мешам Панҷакент, раҳмат. Гулсимо, бигӯ Хуршедро бо маҳ надидӣ, шукӯҳи кӯҳро дар каҳ надидӣ. Ту кӣ? Дер омадӣ то ман пиёда, ҷавонии маро дар раҳ надидӣ. Раҳмат, апаҷон, раҳмат. Рустам Абдуллоев, хуш бошен, апаи Гулрӯ. Панҷакент 001, деҳаи Ғусар. Шумо аз деҳаи Ғусар, а? Панҷакент 001. Фаҳмо. Медонам деҳаи Ғусар рафтагӣ. Якта видеом ба ҳастам колхозчона раҳош. Рӯз қишлоқ рафтем, ҳамҷа гирифтагӣ буда. Гулсимоҷону дили ман фидои дӯсти азиз, чашмони сарам хумори модар бодо. Э раҳмати калон. Хаста набошед, апаҷон, хаста набошед. Ман фақат дар бораи арӯсҳо шеър мехонам. Як қишлоқ. Мо аз Нигнот Навобод. Апаҷон Гулсимо, мо ҳам келинчако арӯсҳои рост мекунем, баъд шеър мехонем. Аз якта шеъри чӣ мехонам, барои арӯс мехонем. Аё келинчаки ширин, бари домод як шаб асту дилам хумори модар дорад, дар зонуи ӯ гузоштани сар дорад. Ҳар як нафасаш ҳаёти дигар бошад, ҳар як суханаш баробари зар дорад. Раҳмат, апаҷон. Маъмуро Динаев, апаи Ситора, группа чӣ гап шид? Ҳеҷ гап не, Рухшонаҷон. Сулаймон Амиров, салом. Миқаддам гирам, бо медаром, хуш мешам. Оли Гулсимо, аз рафтани ҷон ғаме набошад, бо шаби тор гар тори шабам тори ду абрӯи ту бошад. Эй бор Худо, дар ду ҷаҳон аз ту умедам, чашмам ба дари раҳмати ту сӯи ту бошад. Гулсимо, часпид чӣ? Сулаймон Амиров, ҳо часпиду бо соз. Ин ҳамин эфирҳои Тоҷикистон ҳам хеле мечаспад. Раҳмат, апаҷони Гулсимо, хаста. Мо арӯсҳои таъзим дода мегирам, хе шеърҳо мехонем. Сарат сабзу рухат зебо, вуҷудат бебало бодо, ба ҳар ҷое қадам монӣ, нигаҳбонат Худо бод. Арӯс таъзим дода мегирад. Бо чӣ мехондем? Зиндаро як барги сабзи дил зи зар авлотар аст. Баъди мурдан зарби резӣ тӯдаи хокистар аст. О, албатта, раҳмати калон. Бо чӣ хеле шеър мехондем? Эй арӯси нозанин, бар хона бахтовар шавӣ, ҳам барои ёри худ аз сидқи дил дилбар шавӣ. Аз лабонат хандаву завқу табассум дур мабод, соҳиби арзандаи ин хонаву ин дар шавӣ. Барои домод чӣ? Панҷакен ТВ ҳоз барои домод мехонам. Амиҷаем Шоҳрухтеҷӣ гуфта истодем, Панҷакен ТВ фақат келин ми. Барои домод мегӯям ҳозир. Навбахтиву навшодӣ, навхона муборак бод, ин толии фирӯзу фарзона муборак бод. Имшаб ту шаҳи ова, паҳлӯи маҳи ова, бахти ту дар ин тахти шоҳона муборак бод. Имшаб ту шаҳи домод, паҳлӯи маҳи домод. Панҷакен фақат келин. Шоҳрух теҷи ссылка мондан ҳам дастгирӣ кунед. Ана хондам барои домод. Аку шумо якта якта хона ягонта нависем, ман мехонам бо навбат қатӣ. Панҷакен э боши апа, раҳмат. Вале апаи Гулсимо инҷа нависта истодем, ҳозир мехонем. Панҷакен тӯй ба таклиф мекунем насиб. О, албатта таклиф кунем мерем. Шеърхонӣ. Бо як ду сети дига барои домод азият кунам, ага не. Баъд мерам мехонам. Ҳамин навбахтию навшодиам як давомаш ҳасту намедонам чӣ буд. Дар бораи домод бисёр дия. Ана апаи Гулсимон навистанд: ҳар сол дар ин хона ду-се тӯй шавад, монанди арӯс ҷумла хушрӯй шавад. Аз рӯи муҳаббату вафою дили соф, дӯстон дар ин тӯй ғазалгӯй шаванд. Бахти наку ёратон бод. О, раҳмати калон. Ана апаи Гулсимоям медонистем. Ана мин шеър ман сахт нағз мебинам. Панҷакен ТВ мо келино ба кор надорем, домод дар корад. Ҳар сол дар ин хона ду-се тӯй шавад. Ҳам шеърҳои тӯя нағз мебинам, дар тӯй мехонанд ку. Сахт нағз мебинам шеърҳоша. Бароят бахт мехоҳам, ки хушбахти ҷаҳон бошӣ. Бароят тахт мехоҳам, ки шоҳи ошиқон бошӣ. Якта амма дорам, шеърҳои хушрӯ мехонанд, ки фақат барои арӯс, аз номи домод. Духтар духтаре рӯта нашуд дар лаби ҷӯ, ту бехабари отат додай туро ба шӯ. Як хоҳиш, метавонед ки шумо чӣ? Абубакр Ҳасанов, салом апа. Чӣ гапа инҷа ба апа нафаҳмидам. Инҷа шеърхона байт нависем, ман хондаам мегирам. Дар тӯй инҷа тӯй рафта истодааст. Инҷа кадом арӯси таъзим дода истодааст, мо шеър хонда истодем. Бачаҳо заряд ник, зарядам мемурад ҳозир. Абубакр Ҳасанов, салом апа, чӣ гап да инҷа? Қарсаки бисёр рӯй кардем. Зарядника тед вайҷон? Абубакр созо, Абубакр, ягон шеър нависен кани? Ман инҷа хондаам мегирам, тӯй бошад фақат. Панҷакен ҳамин магазинҳои Навобод рафта аз мағозаҳои Навобод нарху навоша як мегирифтед. Майлаш. Ҳол мерам, албатта мегирам. Панҷакен подписчикотон бисёр мешавад. Ини Аку дар Навобод рафта камера видео гирифта наметавонам. Ман фақат ҳамин даруни хона видеоҳом бисёре. Ё мепазам, ё медӯзам. Хеле видеогирӣ бачам нест. Видео мегирам ва даруни мошин ҳамин раҳоя, кӯҳҳоя, ҳаминҷоя нағз мебинам, ҳаминҷоя видео мегирам. Магазинҳои ва ё видеогирӣ ага бо сенсатсия бисёр мешавад, намефурам. Подписчикон бисёр додари азиз, фақат ки вай дар кор. Соат камтаракак соат нареста истодааст, барои ҳамқа эфир мекунам, соатом ҷамъ шавад. Гап нест апа, шумо як ҷои чӣ хел ширхонам апа. Чӣ хеле бошад. Ягон шеъракҳои нағз нависем ки хонем. Апаи Гулсимо кадом шеъри дурмадароз нависест? Зарядник. Кани тедо. Гап нест апа. О, ина беваяш ман чӣ кор кунам? Тройника биёр. Тройника як худаш тето. Камтар дига монд, як соат мешавад, баъд мекушем эфира. Ҳар сол дар ин хона дусе тӯй шавад, монанди арӯс ҷумла хушрӯй шавад. Аз рӯи муҳаббату вафою дили соф, дӯстон дар ин тӯй ғазалгӯй шавад. Панҷакент ютуб пурсондем. Наҷумонед Омина? Омина. Ин ваякҳои ютуба як галабое кардем, ҳамин хайкан як попробот мекунем магазинҳои навобота. Нарху набошад. Гулсимо, бихоҳам барф бошам, з осмонҳо бирезам ман, бирезам ман, бирезам. Мисоли кафтарони раста аз банд, зи гардунҳо гурезам ман, гурезам. Раҳмат, хаста набошед, апаҷон. Шумо дар ягон ҷо баранда шуданатон дар кор буд. Ман фақат ҳам шеърҳои тӯию сухангӯям хело медонам. Хай шеър вақтҳои мактаб бисёр аз ёд мекардем, оз ин қадр намедонам. Бӯи ҷӯи мӯли ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. Оби Ҷайҳун бо дурустӣ рӯи оҳинги моро то миён ояд ҳаме. Эй Бухоро шод бошу дирзӣ, мир наздат меҳмон ояд ҳаме. Мир моҳ асту Бухоро осмон, моҳ сӯи осмон ояд ҳаме. Дардо ки рози пинҳон хоҳад шуд ошкоро, киштӣ нишастагонем Эй хез, бошад, ки боз бинем дидори ошноро. Хонетон раҳмами Навобод ба меҳо. Медонистагин кохи нол панҷаки нол нол як. Гулсимо, ман гули хушбӯи роҳи қисматам, духтари деҳотии боиффатам. Ҳар қадар болоназар бошам, вале ботинан зебояму хушсилатам. Шумо ҳамаҷиҳата зебо, апаҷон. Панҷакен, ман фолбин. Ха, биёенде ки фолбинӣ. Кена як сар фолбинӣ. Бо чиҳо мебинӣ? Ман гуфти апаи Гулсимо, ки гули хушбӯи роҳи қисматам, духтари деҳотии боиффатам. Ҳар қадар болоназар бошам, вале ботинан зебояму хушхислатам. Э, шӯхӣ мекунам. Не, рост гуфтен ко охи. Худо ба шукр. Худо ба шукри беҳисоб. Ссылкаҳо боло монд, аз ин қаҳак тоза кунем. Сиёҳчашмак, сафар дорам ба сӯят, чу моҳ аз дар баро бикшода рӯяд. Хуморе, ки маро дар дил гирифтааст, барад ҳар лаҳза поямро ба кӯят. Офарин, апаҷон. Панҷакен, шумо айнавобод? Не, апа, просто шу гирифта омадагӣ ба фикрам, лекин ай дигар қишлоқе. Не, ман қишлоқи Навобод, Панҷакен шу гирифта омадагӣ. Гулсимо, аз рафтани ҷон ғаме набошад. Келини холаам шудагӣ ман. Ба шаби тор, гар тори шабам тори ту ду абрӯи ту бошад. Эй бор Худо, дар ду ҷаҳон аз ту умедам, чашмам ба дари раҳмати ту сӯи ту бошад. Шорух Усмонов, оҳо, дер мондем ку. Ҳо, Шорух Усмонов, дер мондем, хоҳари азиз. Кани ягонта шеърҳои ва як нависе, ман хонам. Панҷакен, ҳозир да Панҷакен мичмоҳо. Ман ҳозир да Панҷакент. Аз рафтани ҷон ғаме набошад ба шаби тор, гар тори шабам тори ду абрӯи ту бошад. Эй бор Худо, дар ду ҷаҳон аз ту умедам, чашмам ба дари раҳмати ту сӯи ту бошад. Ана михе Шорух Усмонов инҷа шеър хонда шиштем. Гулбазм гӯеде. Ҳо, Гулбазм, Шорух Усмонов. Овозатон чӣ хел хушрӯ, апашка. Раҳмат, раҳмат, Шорух Усмонов. Ман гули хушбӯи роҳи қисматам, духтари деҳотии боиффатам. Ҳар қадар болоназар бошам, вале ботинан зебояму хушхислатам. Барои овозам ягон шеър нависем, ман хондаам мегирам. Шорух Усмонов. Худо ба шукр, касе анҷом де, якта лайка зер кунем, бо одам бисёртар мебиёд. Лайк бисёр ки шуд, одам бисёр мебиёд. Панҷакен, Шорух Усмонов, лайк намондем шумо ҳоли ба фикрам. Ҳар бегоҳ ҳамчи вақт Шоҳрух Усмонов эфир. Барм омадан гирем. Худо ба шукр. Бихоҳам барф бошам з осмонҳо, березам ман, березам ман, березам. Мисоли кафтарони раста аз банд, зи гардунҳо гурезам ман, гурезам. Раҳмат, апаи Гулсимоҷон, барои шеърҳои зебоятон. Хаста набошед. Ҳар сол дар ин хона ду-се тӯй шавад. Монанди арӯс ҷумла хушрӯй шавад. Аз рӯи муҳаббату вафою дили соф, дӯстон дар ин тӯй ғазалгӯй шаванд. Бахти наку ёратон бод. Панҷакен, шумо шудтон гап намезанад, эфир мекунед. Эфир чи? Ягон чизи нарушение? Панҷакен, гулбазм ку апаш? О, гулбазм. Панҷакен ТВ, шумо зан ҳасте ё мард? Ҳамина ман нафаҳмидам. Мард, ҳамина нафаҳмидам. Панҷакен, дилча плюс плюс кард. Шумо ҳозир дар ҳамаи эфир иштирок карда истодем. Ман ягон кори хато накарда бошам. Чӣ ба гап мезанам? Панҷакен, ман мард апеш. Ха. Аз колхозчиён гуфтен, а? Шаб асту дилам хумори модар дорад, дар зонуи ӯ гузоштани сар дорад. Ҳар як нафасаш ҳаёти дигар бошад, ҳар як суханаш баробари зар дорад. Ман мард апеш. Ҳан апа. Чӣ ҳан апа? Ман нафаҳмидам. Шоҳрух Усмонов дига ҷим шудам. Панҷакен, ман додаратон. Ха. Фаҳмо, 24 баём. Ҳамин лайкҳо 20-та нашуд, я. Панҷакен 001, якта лайка зер кунем, 20 шавад охир. Инҷа як соат ров нашуд, 20-та шавад гуфта ҳам лайка нигоҳ карда шиштам инҷа. Напаи Гулсимо бо чӣ навистам? Хонаву бому дарам месӯзад, ҳосили хушку тарам месӯзад. Ҳар гаҳе дар ғами ту месӯзам, оламе дар назарам месӯзад. Раҳмат, апаҷон, барои шеърҳои хушрӯтон. Хаста набошед, Панҷакен. Оно ман кардагиюм, апа. Бо пагоҳ насиб. Ҳай, раҳмат барои дастгириҳотон. Як соат шуд, ҳозир эфира мекушад. Хоби хуш ба ҳама. Раҳмат, апаҷони Гулсимо, хуш омаден. Панҷакен ТВ, Шоҳрух Усмонов, Шоҳрух ТЖ, ҳама хуш омадед. Э, 20 шуд. Не, 20 нашуд. 20 нашуд, як соат шуд, ҳозир эфира мекушад. Э, 20 шуд гуфта истодӣ. Чӣ телефон?